Yo Sayod Fit Black Sanfirik медони имрӯз яке заёби календар афтум моҳи август будай хит кади афтум якам дидор мунбуд мара да ёдум мастай фирикай хонандаи рабнаки мисраои фирдавстай то дараҷаи вало ошиқи ту будум феъли рафтор корот пеши рундай ай чит бугум хандаҳо да ёд май гапҳои гуфтагит да ёдум мастай чашмакҳои сиёҳи химорӣ рӯи моли сарат да ёд май мӯи сарат маҳкам буд чашмат замина медид фахмат сари хамади саграва чизи хурдани мекади хиёл ози селфиёд рӯи спални бандишти миллион мӯи сара ранг кадаи пеши нас хушрӯ буд қошота чиндаи чиза нишона ё бурӯ буд обурӯи хитама ё илатона нол кадаи маро ошиқи дуди сиё бандидор кадаи як бор назар ки ба умре ки рафтай 23 як бор билам сифои ма кӯдак дорам дусета сили сол ба ҷое расид то кай кунем бозӣ то кай кунем мисрасозӣ то кай мекни халқхарози сола гузашта азобай бадане бегуноҳай имрӯз дидим календара аму рӯзаму моҳи 2015 солай 4 сол да пуштим дард бори бадан осонай баъди уқа ғаму дардам ва ёди рӯзои хишму календара яке дидим рӯзи ҷидошавиму мотам гирифтам ба хидма ба дардом лаънат мехону ба сӯзиши дарди дилам ҷои вохиримон рафтим шиштам якчанд соате гапҳо да ёди мазад гуфти хита эҳтиёт ки оча маҷбурим шудодак ба қариби тӯи дорам саёд тира дӯст медорам дар дили ма то қатъӣ мара маҷбур доданам 25 8 19 имрӯз рӯзи